салом алейкум ҳамватанони азиз. мо дар шаҳри Ню-Йорк, Бруклини, қаҳвахонаи Душанбе. Мана номам азиз, шеф-повари ҳамин тарабхонае кушодем ки ватанам моям дур бошем, лекин дил мо ба наздик. Барои ҳамин Душанбе мондем, барои халқи худаму, одамои худаму ки омада ҳис кунанд ки ранги Тоҷикистон ба читагӣ борин шаванд. This is a beautiful restaurant. The food is very good. The rice or shipalo is very good. If you come here and try it, you will be amazed because everything is fantastic. The shish kebab, everything. They give you good service, good hospitality. If you're looking to eat good, this is the place. It's cheap and it's wonderful. They serve you very good and everybody is nice. So, come on down. Номи ман Асламшо Абдуллоев. Ман дар қаҳвахонаи Душанбе ҳамчун менеҷер кор карда ба шумо гуфтаниам ҳастам ки кай ки шумо аз Ватан ба хориҷа бар Амрико омадед, ҳамеша донед ки мо дар ин ҷо таомҳои бо лаззати тоҷикиро ба шумо пешкаш карда шуморо даъват менамоям. ҳамеша хуш омадед ба қаҳвахонаи Душанбе.